тамошобинон пулои канал ай банк гирифтестем канала пулошак майда меброрем ва мерем айпай кормон. Welcome. Please enter your secret number. اینا اومدم شахмат گیری در اینجا نه شахмат کالونش 55 сом дар мобангич 30 сом мада барои терма фақат донуш дар кора донуш авида намефрохта бай нами калонш 55 сом моноша 50 сом да гирифтам бинне чихе мода ирӯз ҳаво офтобак хушрӯ 16 январ 16 январ ва ман бурдум шахматро спордум акай мадам донуш дар кор буд шахматош не ама обши бурдум спордум кори ҳамирӯзаи ман ҳамин буд ҳамирӯз дар шаҳр ва чи раҳмоналишон фурӯмадан чӣ кори доштан рафтан ва гуфтем ки дар куҷо вомехӯрем фаррух гуфт ки ма шуморо мерве мебарам гуфт ман чӣ кардам ози майда мерам тарафи мерве ва гулистондан куҷодан мебиёям то инами сари кӯчаи рӯдакӣ расидум фаррух занг зад хале дафк мервера ош мерем саросиё ҳай ма гуфтам майли фарқ надора куҷое ки гуфи аканам хе оста мерам вай рӯж дад мекунам ва тамошобиниё бисёрёш мо гуфте ки канал чӣ шид канала фурӯхтӣ ҳозир ман шумода мегум агар наёям бо гап ман набарам хулоса дӯстони азиз ман каналам мефурӯшам гуфтам бисёриё гуфтанд ки нависиянд ки и хайп кадестай барое ки мисол надонам просмотрам зиёд шава ё ки чӣ ман сообществада мондум ва сообщества бо гирифтум ша барои чӣ ман сообщества гирифтум барое ки дӯстони азиз ман канала соҳибаш гуфт ки нагуне ки ман ҳамин қашан мегӯм ки фурӯхтум канала ва ҳамин рӯзи шанбея ҳамин рӯз рафтум пулоша снимать кардам гирифтум ӯ коре ки ман мекунам ба пули канала пурра намешид ғайри канал омада блогиро ёрдам кардан дастгирӣ кардан масалан ман гуфтеста будам ки қарзи ба фоиз мегирам ва ё додан мада бефоиз анаку барое ки шумо меге ки видео дар куҷо тамошо карда мешава ҳозир ман дар вақт додагиай соҳиби канал ки ман ҳама чизома аз каналам бигирам масалан ман як рӯз ду рӯзда иқадар видеоро наметавонам гирифта ман тамоми видеома мегирам дар канали нону намак ай ҳамин рӯз сар карда мепартом барои чӣ мепартом барои архиви худам ай мисол историҳои куҷо рафтем чӣ кор кардем о қадар сола дар канали нону намак мепартом ва канали нону намака номша таҷмама мекунам ва бо одамо мегӯям ки таҷмама чӣ номаш алиш мешава рости гап ман намедонам таҷмама номаш алиш мешава намешава аки дар ихтиёри ҳамон одамай бо савол метиҳанд ки ки дар фурӯхтае дилтон намесӯза рости вақте қатъи ҳамон одам суҳбат кардем 3 та одам будагда условияҳои хуба ҳамин одам монд ҳамин одам гуфт ки ман туда вақт метиҳам ба ҳазу ҳамон чиз ётас мисол бигир пуле ки кор мекуна канал да ҳамин вақтам ва 1 моҳ мегзара ё ки 1.5 моҳ 2 моҳ ҳамин пуле ки ютуб чикор мекуна ай ту ҳамишаам гуфт канала холӣ намон видео партов ман бад мегирам гуфт барои ҳамин ман ҳамин предложение ҳамин одам мада маъқул шуд бешакӣ мегӯм ки занакай барое ки бисёриҳо мегӯянд агар мардак боша отписаться кунем не занакай беҳад одами хубай ва вақте ки видеош мебирад худтон мебинен одамое ки мегӯянд ки дурӯғ гуфтӣ мисол бо чӣ гуфтанем аки влогои ман то рӯзе ки канала месупорам дар ҳаминҷо мебирояд баъди и дар ҳамон канали нону намака ман номша таҷмама мекунам дар ҳаминҷо мебирояд
инам қагап оиди канал ва канала чанд сум фурӯхтӣ тамошобино канал бай одамда $1000 ғалтид ба рубли русӣ $1000 ғалтид бо нишон доде ки мисол бо 2 моҳи дига мисол камш $200 ман ютуб кор мекунам бо агар не реклама конкурс кунам 2 моҳи дигада канал вайда $1000 ғалтидагия хосенам хеле хай умедворам ки каналам шумо дастгирӣ мекунед видеоша тамошо мекунед майда растем дар мерве гузаштем чӣ хеле ки тамошобино гуфтам дарахт Фаррух моро мерве файрод кард бо дарахт придумать кард намедонам барои чи пулаш намераса чи гуфт не маш моро ошхирӣ мебарам ошхирӣ овард оши чие намедонӣ Фаррух пулав рӯзи сешанбе бояд биёем Фаррух ина салатик ва ина чака рамунали оценивать кардисте чхеле труш нун гуфти рамунали нун ошаш дад мекунем оша ба телефон рамунали скачать кардисам барои ки заряд ма полный тамом шуд 4 дона заряд мерве иҷа овардим она се касак буде ма уже да видео гуфтестам мо мерве рафтестӣ ханиҷа омадем ошхирӣ озе ошоиҷара мебинем рамунали ам дошта пул шикастагӣ набиненш пансмои кадом клиент танга надори случайно 25 сум кор кардам ина ошои таърифи Фаррух ин гӯспанди буда ин гови ина ош бисёро ман мегӯям оша дӯст медори фақат мехӯри ҳо намедонам ош нахӯрдам амуҷо 3 сол 01 сол шуда чошидам ош хӯрдистам ки 3 сола ҷуброни оша ба бурор HM Records عجب از بیسیاد و مثل خودت میسبیاد نمه شود ایزیاد عکسیو چیستکی ناگیاد ما تا دوا دادم کو ای دوری مکتبی سینفین نو هرچی خطا کردم نکه بعدی سالا رسید لحظه رو برو اوپانم اوپاری چنگکسنی دریا پاری مجبور خونتی لو باری کیایو پاری محیطی لو باریم اوپانم اوپاری چنگکسنی دریا پاری مجبور خونتی لو باری کیایو پاری محیطی لو باریم و همش تدا تشکوکی چنم دوست نداشت تشوکی نوری خود شامتا و شبو بی با اومدنش روزی خوش شد هرکی دارم دردی مارم اینی حالت تو لبی بر بچلیک دقم نویش نامی هرکی دارم دردی Лови барбачилик да қаме навиш номимон Ай гап на бро, да бро, да гонатам ро Даро, бего дар ҳол, хонатам бадро Кадро ҳарнамо, ҳаброй кабуд, ҳавой сабуд Яқи сабуд Қиссаи орзуҳои осмонӣ дар замин Ма шояд ғалтам агар ту ба буса сағзанӣ Бусаи бари рӯи пари рӯ Бӯи мӯи сари ҳу, да бистари ту خوشبختی باشد در بین مونده باز در اپی باز دیم تا سورپرایز در دستی نازوک در کتفو مای ایواز کنم نمرو ما کی مشکنی تلفونم ایراش مگه که دل من نشکنی سفید کردن مشکله وقتی که سیاش کردی نمیشودی سیو تایزیو
аҷаб вазебисианам пари чангаксини дарё пари маҷбур хонати лобари кияё пари моҳити лобари опанам пари чангаксини дарё пари маҷбур хонати лобари кияё пари моҳити лобари ҳар ки дорад дарди морад айни ҳолату лави барбачилик дақам менавиш номи мо ҳар ки дорад дарди морад айни ҳолату лави барбачилик дақам менавиш номи мора. دوستان عزیز اومدین سخاوت خریدمانای خیلی کاکو پیغامی بهار امی هر دوش دتنه خیلی 10 سوم دیروز تاکسیستی ما آدمی نوای فرخ شاو کانال فرخ شاو دارید فیروزه زنگ زد سیف برداریم کن چی گرایسه دوستان عزیز پیشی جوی خمو کلچه گرفتیم هم وای مکان гармакан дастакот месуза саховатам дромадем яда чи гирифта будем аммо мо да хона нишон медем ки чи гирифтем омадам хона олмошин надромадайна нодайҷан фарух мера ятагила рухшондатим хуршона